саволи дуюм ҳамин аст, ки устод мо дар шаҳри Москав ҳастем. яъне доставка аз магазинҳо, аз ресторанҳо, мисол мо намедонем дар дуруни ҳамун пакетҳо, дар дуруни ҳамун чизҳо мумкин нест барои мо хабар гирифтан. ана шаҳри Россия ки аст, мисол дар гумон ҳаст, ки мисол гӯшти хук ҳаст, мисол ё ягон чизи ҳароме ҳаст, мо хабар надорем, дар айни мисол ҳол хабар надорем. дар ҳамин ҳол мисол ҳамин кори мо, мисол пуле ки мо кор мекунем, меҳнати мо ҳалол ҳисоб меёбад ё ин ки на? аслан амалҳо ҳалол аст, меҳнатҳо аслан ҳалол аст. вақте ки як меҳнат ҳаром мегӯем, бояд далел биёрем. ва бардоштани хамр, арақ, пива, вино ё маводи мухаддир, тамоми анвоаш, ё аз ҷумла хук, чизое ки Аллоҳ таоло ҳаром кардааст, уно бурда додан барои як одам барои хӯрдан бале ҳаром аст. лекин вақте ки намедонед, шумо вазифадор нестед ки пурсед ки дар дохили ин чиз аст, чи аст. лекин агар аниқ донед ки арақ аст, намебардоред. бардорандаи арақ гирифтори лаънат мешавад. махсусан арақ, яъне махсусан арақ ба маънои пиваю виною ҳамаш медорад, коньяку ҳар чизе ки хамр аст. яъне хамр он чизе ки ақлро мепӯшонад, ақлро суст мекунад, ақлро карахт мекунад, ақлро бегона мекунад аз худаш. яъне ҳама анвои масткунандаю ақлро сусткунандаҳо монанди маводи мухаддир, афюну, наркотику, ҳашишу ҳамаша дар бар мегирад. ино ақла суст мекунад. вале инсон дуруст роҳ мегардад, суханрониҳош дуруст аст, вале ақлаш камтар дар истироҳат аст. бинобар ин худа ғамгинам нест, ҳавош хуш аст. яъне ба ҳар ҳол ақлашро карахт кардагиаст. хамр ма хамара алақла. хамр чизе ҳаст ки ақлро бипӯшонад. он 100% мепӯшонад, 10% мепӯшонад. ҳамаи ҳамин хамр аст. иное кашониданаш мумкин нест. лекин вақте ки намедонед, боке надорад. лекин шумо вақте ки як амалро ҷустуҷӯ мекунед, як масалан ба дастафка вақте ки кор медароед, шумо мепурсед ки асосан чиҳоро шумо интиқол медиҳед. масалан аз супермаркет ё аз гипермаркет бошад ва дар дохили он гипермаркет ҳама чизи ҳаром ҳам ҳаст, ҳалол ҳам ҳаст. дар ин сурат кор намекунед. масалан дар як ошхонаи ҳалол кор мекунед, фақат таоми ҳалол мекашонед барои мардум, беягон мушкили ҳалол аст. ё барои мардум масалан ном мекашонед, ҳалол аст. лекин кашонидани арақ ё чизҳои ҳаром мамнӯъ аст. мебинед агар корхона масалан гӯяд ки мо ҳам ҳаром дорем, ҳам ҳалол дорем, дигар корро ҷустуҷӯ кунед, то ин ки яъне ки дар луқмаи фарзандотон як тини шубҳанок ҳатто набошад. кӯшиш кунед яъне аз меҳнати ҳалол пул ҷамъ кунед ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло барака медиҳад ва инчунин ин амали шуморо ба назар мегирад. ва инналлоҳа ла юдиъу аҷра алмуҳсинин. аллоҳ таоло савоби некӯкорҳоро зоя намекунад. аллоҳ таоло ино ба назар мегирад ва ин амали хайре ки карде, барои чи фалон корхонаро ихтиёр накардӣ бо вуҷуди муздаш баланду, фалон корхонаро ихтиёр кардӣ бо вуҷуди ин ки муздаш кам аст, аллоҳ таоло ин ихтиёри шумо ва ин заҳмати шуморо зоя намекунад. дери нагузашта баракоташро мебинед дар аҳлатон, дар саломатиятон. чӣ фоида $10,000 дар як моҳ кор кунеду я ба беморие гирифтор шавед ки ба $70,000 табобат кунед масалан. бинобар ин меҳнати ҳалол кунед. аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ба он барака медиҳад. валлоҳу таъала аълам.